Фархорӣ хуш омадед. Подписаться ро фаромӯш накунед, пушаймон нахоҳед шуд. Як дӯсту бародарта занг бизан, бугӯ: «Бародари азиз, рӯзи ҷумъа барот муборак бошад. Худованд имрӯза барот рӯзи ибодату бандагӣ бигардонад. Бародари азиз, яке фаромӯш накарда бош, имрӯз ҷумъа ҳаст, биё намози ҷумъа биравем». Ё шахсияте дар канорат хоб аст ва я аз хоб бихезон, бугӯ: «Бародари азиз, бихез, ғусл ки, сар бадану бишӯ. Барои мусалмон суннат аст, ки ҳафташ як бор сар баданша покиза кунад ва ба сӯи намози ҷумъа равад. Бихез, сар баданро бишӯда, намози ҷумъа биравем. Имрӯз рӯзи зикру ёди Худо аст, имрӯз рӯзи ибодату бандагии Худо аст». Танҳо бояд наёй ба сӯи масҷид, ҳадди ақал шахсиятеро ҳамроҳи масҷид.